Misol navbati dodishda ro mebinем. Чӣ додиштааст? Перпендикуларо инҷа 90 градус аст, инҷам 90 градус аст. 28 градус додиштааст, инҷа бисектриса дорад, яъне ин ду кунҷ ба якдигар баробар аст. А ва А мо бояд X-ро ёбем. Агар инҷа 90 бошад, инҷам 90 аст. Нигоҳ кунед, бисектрисаро мо ёфта метавонем. Чӣ қадar ёфта метавонем? 28 ҷамъи 90 ҷамъи А баробари ба 180. Аз инҷо А баробари 62 мешавад. Агар мо дудро кор кунем, ба 62 баробар мешавад. Мо Аро ёфтем. Акнун мо X-ро чӣ қадar ёфта метавонем? Ин кунҷро ёбем. Аз инҷоро ёбем. Агар инҷам 90 мешавад, мехеле мо Аро медонем. 2А ин ба 124 баробар мешавад. Ин кунҷ ба чӣ баробар мешавад? Ин кунҷ ба 56 баробар мешавад. Агар Аро мо донем, агар инҷа 56 бошад, инҷа ба чӣ баробар мешавад? Бо се кунҷа 90 ҷамъи бигзор инҷаро ман Y гӯям. 90 ҷамъи Y ҷамъи 56 баробари 180. Аз инҷо Y баробари 34. Агар Y 34 бошад, X баробари 56 мешавад. X баробари 56.